салом дӯстон, дар майдони футбол на танҳо ҷангҳо ва муноқишаҳо инчунин ҳолатҳое рух медиҳанд, ки сазовори таҳсину офаринҳо мебошанд. Дар вақти лозима ба футболбозони рақиб кӯмак кардан, даст кашидан аз голи садфоиза ва бахшиш пурсидан аз мухлисон. Чунин лаҳзаҳоро мухлисони футбол хело хуб мепазиранд. Дар ин видео мо оиди рафтори ҷавонмардонаи футболбозон нақл мекунем. Барои дастгирии лайкҳои қиматбои худро фаромӯш накунед. Мо бошем оғоз мекунем. пеш аз оғоз хутиррасон мекунам, ки сарпарасти барномаҳои мо ширкати 1x аст. тамошои ҳамаи рӯйдодҳои варзиширо ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOT. маълумотҳои зарура дар комментария. ба ҳама муваффақият. вақте пойафзоли футболбози Герта Силиан Шелбрад аз пояш баромад, футболбозони Борусия аз ин фурсат истифода набурданд ва ҷавонмардона рафтор карданд. то он даме ки Шелбрад пойафзоли худро дуруст накард, онҳо дар маркази ҳамла бо ҳам партофт карданд ва ба ҳамла намерафтанд. дар рақобати хело муҳими Латсио зидди Наполи Мирослав Клозе дар оғози бозӣ гол зад. футболбозони Наполи аз ин гол розӣ набуданд. онҳо назди довар рафта мегуфтанд, ки гол аз рӯи қоида набуд. довар суханҳои онҳоро гӯш накарда хост голро ба қайд гирад, аммо Клозе назди довар рафту қоил шуд, ки ӯ бо сараш неву бо дасташ ин голро задааст. дар он бозӣ Латсио шикаст хӯрд, вале мухлисони италиявӣ ба Клозе барои рафтони ҷавонмардонааш таҳсину офаринҳо гуфтанд. футболбозон бисёр вақт пас аз хатогиҳояшон худро идора карда наметавонанд. дар яке аз лаҳзаҳо кори Никола Барелла дар ҳамла барор нагирифт ва туп ба пои ӯ расида майдонро тарк кард. Барелла чунон ғазабнок шуд, ки бо тамоми қуввааш тупро зад. туп рост ба сари болбой зад ва ӯ аз пой афтид. Никола зуд назди болбой рафта ба ӯ кӯмак кард ва аз ҷояш бархезад ва бахшиш пурсид. ҳама диданд, ки Барелла барқасд ин корро накард. пас аз анҷоми бозӣ довари асосӣ Овидио Хатсиган худро дошта натавонист ва гирья кард. капитани мунтахаби Нидерланд назди ӯ рафт ва пурсид, ки чӣ рух дод. маълум шуд, ки чанд рӯз пеш Хатсиган модари худро аз даст дод. Ван Дейк доварро ба оғӯш гирифт, ба ӯ изҳори тассалият баён карду хост ором кунад. Карлес Пуёл нафаре аст, ки ӯро мухлисони бисёре аз дастаҳо ҳурмат мекунанд. амалҳои Пуёл тасдиқ мекунад, ки ӯ дар ҳақиқат арзандаи ҳурмату эҳтиром аст. дар яке аз бозиҳо футболбозони Барса баъди задани голи панҷум онро бо рақс ҷашн гирифтанд. ба Пуёл ин чиз маъқул нашуд ва ӯ аз ҳамдастаҳояш хоҳиш намуд, ки рақибонро ҳурмат кунанд. дар ҳолати навбатӣ Пуёл бо ҳама нишон дод, ки футбол ҷои симулятсия нест. дар бозӣ зидди Реал мухлисон Пикеро бо зажигалка заданд. Пике гӯё осеб бардошт ва хост ба довар шикоят кунад, вале Пуёл зажигалкаро аз дасти ӯ гирифта аз майдон берун партофт, то бозӣ зудтар идома ёбад. дар яке аз лаҳзаҳои бозии Падерборн зидди Борусия довар ба Кристофер Крамер корти зар нишон дод ва он барои қоидавайронкунӣ зидди Штефан Кучке буд, вале ҳамлагари Падерборн ҷавонмардона рафтор карда аз довар хоҳиш кард, ки корти зардро бекор кунад, зеро ӯ дар ин лаҳза худаш пешпоӣ хӯрд. довар суханҳои Штефанро гӯш кард ва корти зарди Крамерро бекор намуд. дар тамрини пеш аз бозӣ Роналдо хато зарба зад, ки туп ғайричашм дошт ба сари Стюарт бархӯрд. зарба чунон қавӣ буд, ки духтар аз ҳуш рафт ва ба замин афтид. Роналдо дарҳол назди ӯ рафта барои ин кораш бахшиш пурсид. хушбахтона ҳамааш хуб анҷом ёфт. баъдан Роналдо аз мураббии дарвозабонҳо хоҳиш намуд, ки барои ин духтар футболкаи ӯро биёрад ва пас аз чанд лаҳза корманди майдон ба ӯ тӯҳфаи Роналдоро супорид. ин аввалин бор нест, ки бо Роналдо чунин ҳолат рух медиҳад. машҳуртарин лаҳза бо Криштиану соли 2011 рух дода буд. дар вақти рақобат барои туп ҳамлагари Португалӣ онро аз майдон зада берун кард. туп ба бинии мухлиси Реал бархӯрд. маълум шуд, ки ин зарба бинии мухлисро шикаст. Роналдо хост аз мухлис бахшиш пурсад ва пас аз бозӣ ба ӯ футболкаеро тӯҳфа кард, ки бо он бозӣ карда буд. боре Месут Озил дар мисоли худ нишон дод, ки чӣ тавр одам бояд бо нон рафтор кунад. дар бозии Арсенал зидди Атлетико яке аз мухлисон бурдаи нонро ба майдон партофт. Месут аз ин рафтори мухлис ҳайрон шуд ва нонро аз замин бардошт. ӯ онро чанд бор буса карда ба пешониаш гузошту баъдан ба як тараф монд. барои мусалмонҳо нон муқаддас аст ва онро набояд ҳар тараф партоӣ. рафтори ҳамлагари италиявӣ Пауло Ди Каньо ҳама мухлисонро дар ҳайрат гузошта буд. дар охирон дақиқаи бозӣ дар ҷаримагоҳи рақибон тупро ба ӯ партофт карданд ва Пауло метавонист озодона гол занад, аммо Ди Каньо ҷавонмардона рафтор кард. ӯ дид, ки дарвозабони рақиб ҷароҳат бардошт. Пауло тупро бо даст қапид ва ба дарвозабон ишора кард. Вестхэм дар он бозӣ шикаст хӯрд, вале ин рафтори Ди Каньо аз ғалабаам арзиши бештар дорад. дӯстон, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. дар зиндагӣ ҳамеша якдигарро дӯст доред ва фаромӯш накунед, ки ҳурмату эҳтиром дар ҷои аввал маистад. хайр, то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.